салому алайкум бародари азиз. Ҳама каса хубен? Тинҷен саломатӣ хубе? Ями фирмада одам дар курай 2400 рубл рӯзона мета. Ай соати 8 то соати 7 кора, 11 соати кор, 1 соат обед. Бояд 30 минут дига перекурина марҳамат кадомед кор кардем. Анҷа WhatsApp дорам дар ҳамин канал. Бинависед марҳамат. На ҷои хоб метабо регистрация мекуна, автобус мебара миёра на под Москвай. боқӣ дар амони худо бошед. ягон ҷои фанда фрод нест бачаҳо. конкретно гуфтесен даниёни одам дар кор намехед. видеоро подписка кунед марҳамат. бачаҳо куда диён ҷои кор шуда. боқӣ дар амони худо бошед.